тағаҷон чӣ хелӣ сози айҷоя кажон айданғара айҷои данғараи чӣ хеле ҳам телефон айданғара харди маҳқулу нашид омади болои штумуда ира додума ина бачаҳои данғара кулоб сари хусор ёвон ҷергатон ина биен бародаро кадомтон магазин телефон мехаред маҳқул тонестай магазини ма биен болои штум бутен дигар телефони маҳқули дилтонам гирен ака ина бардар айданғара омадом чи акаҷон акай хушнун ина бачаҳои данғара лайкора бзанед подписатсия кунед поделитсия кунед ҳам видеои ма памша хеле бардаро ай нархи навои телефон бохабар шавад и бардар телефона харид маҳқулуш нашид омад болои штумба телефони маҳқули дилша гирифтам ака чӣ хела магазини акай спон чӣ хела шери нара акай споно бозори фаровон дукони чанда ака шаҳри бухтар бозори фаровон дукони 84 ая ина бардар дукони 84 18 148 ина бардар бин марҳамат и бардар ай хеле данғара омад бачаҳои данғара ба пеш лайк абзанед подписатсия кунед поделитсия кунед видео панша хеле бардар ай нархи навои телефоно бохабар шавед ина бардар марҳамат бин